салом мухлисони беҳтарини дунё, шумо қарор доред дар канали Барса тиҷи ва чизе ки матбуътҳо менависанд мо дар ин ҷо гап мезанем. Имрӯз дар барнома бозингарони Барселона нархашон паст шуд. Гризманн мехоҳад рақами 7-ро гирад. Барселона ба ду ҳимоятгари чап ҳавасманд аст. Ин ва дигар хабарҳо дар барномаи имрӯза. Агар мухлиси Барселона бошид то ҳатман дар канал обуна шав ва лайки қиматбоҳои худро аз ёд набарор. Мо бошад сар мекунем. Ла Лига нақшаи баргардонидани клубҳои чемпионати Испанияро пас аз коҳиш ёфтани пандемияи коронавирус омода кардааст. Созмон боварӣ дорад ки баргардонидани Ла Лига лозим аст ки бозингарон бояд 15 рӯз тамрин гузаронанд. Хабар медиҳад АС бо ССИЛКАИ Копе. Барои маҳфилҳо як барномаи чоргонагӣ таҳия шудааст. Омодагӣ ба машқ, дарсҳои инфиродӣ, тренинг дар 3 гурӯҳ аз 8 нафар бозингарон ва омӯзиши пурраи тамоми даста. Тахмин меравад ки ба ашхоси таълимӣ танҳо шахсони махсус ваколатдор шуда дастрасӣ доранд. Инчунин 72 соат пеш аз бозгашт ҳамаи бозингарон ва одамоне ки бо онҳо зиндагӣ мекунанд санҷиши COVID-19 мегузаранд. Дар сурати натиҷаҳои мусбӣ онҳо дубора ҷудо мешаванд. Дар Испания 95923 ҳолати сироятёбӣ ба коронавирус ба қайд гирифта шудааст. 8464 нафар вафот кардаанд. Дар вақти коронавирус бояд чӣ кор кунем? Дар хона нишинем, ба гигиенаи шахсӣ риоя кунем ва ҳамроҳ бо 1x ғолиб шавем. Футболҳо ба вақти дигар гузаронида шуданд, аммо киберспор идома дорад ва барои ғолиб шудан дар он шумо бо промокоди Барса тиҷи дар аввалин пардохтатон метавонед то $100 туҳфа гиред. Ба ссилкаи коментария буда даромада ҳамроҳ бо варзиши виртуалӣ ғолиб гардед. Маркази таҳлилии КИЕС футбол обсерватории клубҳои 5 чемпионати пешрафтаи Аврупоро номбар кард ки феҳристи онҳо бо сабаби пандемияи коронавирус бештар амортизатсия мешавад, яъне нархашон паст мегарданд. Мувофиқи ҳисобҳои КИЕС арзиши клубҳои футболбозони 5 лига то 28% коҳиш меёбад агар клубҳо ягон бозии дигар баргузор накунанд ва шартномаҳои худро бо футболбозон дар охири моҳи июн тамдид кунанд. Ҳангоми ҳисобкунӣ нархи 20 бозингари аз ҳама гаронтарини даста рӯзи 11 март ба инобат гирифта шуд ва маблағи пешбинишуда 30 июни соли 2020 нишон дода шудааст. Бештар нархи Манчестер Сити паст мешавад. Футболбозони клуби англис то охири моҳи июн дар маҷмӯъ 412 миллион евро аз даст медиҳанд. 10 клуби беҳтарин ки таркиби онҳо аз ҳама арзонтар хоҳад буд. Якум Манчестер Сити 412 миллион евро. Дуюм Барселона 366 миллион евро. Сеюм Ливерпул 353 миллион евро. Чорум Реал Мадрид 350 миллион евро. Панҷум ПСЖ 302 миллион евро. Шашум Манчестер Юнайтед 293 миллион евро. Ҳафтум Интер 276 миллион евро. Ҳаштум Бавария 268 миллион евро. Нуҳум Челси 251 миллион евро. даҳум Тоттенхэм Хотспур 227 миллион евро. Вестхэм ба ҳамлагари Барселона Мартин Брейтвейт ҳавасманд аст. Тибқи маълумоти Daily Mail, дастаи лондонӣ тайёр аст барои бозингари 28-солаи даниявӣ 15 миллион фунт диҳад. Ба собиқ бозингари Миддлсбро ҳамчунин Эвертон ҳавасманд аст ки метавонад бо Вестхэм рақобат бандад. Хотиррасон мекунам ки Барселона Брейтвейтро аз Леганес баъди маҳкам шудани трансфери зимистона бо нархи 18 миллион евро харида буданд аз сабаби травмаи Луис Суарес ва Усман Дембеле. Акнун дастаи каталонӣ Брейтвейтро танҳо бо нархи харида шуда мефурӯшад, на кам, на зиёд. Дӯстон, дар боло овоз диҳед, оё Брейтвейт арзанда аст ки дар даста бимонад ё ин ки не? Мо бошад давом медиҳем. ҳамлагари Барселона Антуан Гризманн мехоҳад дар дастаи каталонӣ бо рақами 7 бозӣ кунад ки бо ин хел рақам ӯ дар Атлетико Мадрид ҳунарнамоӣ мекард ва дар тими Фаронса бозӣ мекунад. Дар айни ҳол дар пушти ӯ рақами 17 мебошад. Ман боз мехоҳам зери рақами 7 бозӣ кунам, гуфт Гризманн ҳангоми ҷараёни стрим дар Twitch. ин изҳоротро бисёриҳо ҳамчун овозҳои фаҳмиданд ки дар охири мавсим дастаро Филиппи Каутино тар мекунад. ёдовар мешавем ки дар Барселона охирин бозингари таҳти рақами 7 бозӣ карда ниҳоятгари Филипп Каутино буд ки вай дар мавсими 2019-20 ба Бавария иҷора дода шудааст. дастаи Мюнхенӣ барои харидани бозингари бразилӣ манфиатдор нест ва дар худи Барселона тавре ки воситаҳои ахбори оммавӣ менависанд онҳо ба Каутино такя намекунанд ва омодаанд ки бозингарро ҳангоми баргаштан ба клуб фурӯшанд. Гризманн дар мавсими 2019-20 рақами 7-ро ба даст наовард, зеро ӯ тавонистааст зери 17-ум бозӣ кунад, дар ҳоле ки Каутино ҳанӯз дар Барса ҳунарнамоӣ мекард.
чӣ хеле ки медонед шартнома бастан бо ҳимоятгари чап дар трансфери тобистона барои Барса нақши асосӣ аст ва чӣ хеле ки Диарио Спорт қайд мекунад, яке аз ин вариантҳо Рафаэл Герейро аз Боруссия Дортмунд мебошад. Шартномаи бозингари 26 сола бо Дортмунд то соли 2023 аст ва нархи ӯ дар трансфер маркет 35 миллион евроро дар бар мегирад. Нигоҳ накарда ба ин Диарио Спорт менависад ки бозингарро метавонанд бо нархи 25 миллион евро ҳатто аз ин камтар харидорӣ кунанд. Аз сабаби коронавирус дар тамоми ҷаҳон нархи футболбозон паст мешаванд. Дар ин сезон бозингар дар 29 бозӣ иштирок намуда 5 голу 5 паси головар додааст. Боз як номзади дигар дар тарафи чап аст. ҳимоятгари ПСЖ Леван Курзава ин тобистон метавонад дастаашро иваз кунад. Ба бозингар Барселона ҳавасманд аст ки метавонад ӯро ҳамчун агенти озод гирад. Аз сабаби ки футболбози 27 сола шартномаи худро бо дастаи парижӣ дароз накард. Созишномаи Курзава бо ПСЖ тобистони соли 2020 ба анҷом мерасад ва ин маънои онро дорад ки бозингар метавонад бо дилхуд даста гуфтушунид гузаронад. Тарафдорони Курзава худашон бо роҳбарияти Барселона ба алоқа баромаданд ва муштарии худро пешниҳод карданд. Дастаи каталонӣ ин пешниҳодро қабул кард ва фикри даъват кардани бозингарро доранд. Портал Трансфер Маркет нархи бозингарро 15 миллион евро меҳисобад. Дӯстон, роҳбарият бояд чӣ кор кунад? Рафаэл Герейро бо нархи 25 миллион евро бихарад ё ин ки Курзаваро бепул даъват кунад? Дар комментария фикри худро нависед. Ба ҳамин видео имрӯза тамом. Барселонаро дӯст доред ва канали Барса ТВ-ро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо, пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гайров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.